салом, шоми аҳмад ба хайру шодӣ бошад. дӯстои азиз, бародарои қадрдон, рости гап як ҳамсинфо қати рӯз камтар истироҳат рафтем ки омадам телефоном зона дашид, якду силка роим кардан, якду видеонавор роим кардан, бине ки ассотсиатсияи шуморо чӣ гуфтиянд. хайма як дӯстмурод шарипов аъзои ассотсиатсияи блогерони тоҷикам. вақте ки ассотсиатсияда гап мерава, ман ки ҳамчун аъзо ҳастам, барои манам роӣ мекунам, мегам бинем ки шуморо чӣ гуфтастиянд. идибек бо ҳамроҳи маъруф ҳарду бародара нағз мешиносам. қасиён нону намакам хӯрдагим. ман бандое нестам ки аяҷон нон бихӯрам, дар намакдон туф кунам, ё ки як аз нон бутуму миннат кунам. хеле бача нестам. ҳар чи ки ҳаст дар дасти парвардигори худованд худаш мега чохкан зери чоҳ. худованд бада як тарафа мекуна, ҳамин раҳи рост забоши аввалаш худо охираш худо, ягон вақт дар пот хор намезанад. ва бародарои азиз, ҳамин идибек дам дахл дорад, маъруф дам дахл дорад. дӯстои азиз, шумо вақте ки як барнома мекунед, як чӣ мегӯед, ин интернет шафшафа дига дӯст намедорад. шафтолӯи гапа бигӯед. дига ин ассотсиатсия, ин ёши хеле кардан, ин ёши хеле мекунанд, ин хеле гап нестай дига. касе да гап дорӣ, касе да ғир дорӣ, рост номи ҳамура бигӣ, кори ҳамура бикӯ, и тарафа кардани, у тарафа кардани, барои рост дровардани иша, ё ки раҳи росташ гирифта каҷала кардани иша. мо ишда корам надорем, ба харе ки бор надорем, ҳамо харда кор надорем. барои ҳамин қа ин барномаро ман махсус барои ҳамин қа кардистам ки ассотсиатсия хоҳиш мекунам дига нагем. ассотсиатсия ин як чӣ ҳаста ки мо корҳои давлатида бисёр мерем. ҷоҳое ки мерем ба мисли Роғун, ба мисли Хуҷанди Бостонӣ, Бадахшон, дигар ҷоҳои тарихиро мо мерем, ба навор мегирем, пешкаши дигар давлатҳо мекунем, мо ҷоҳои сайёҳиро пешкаш мекунем. корое ки мо кардастем айни ҳол ки ҳамин Тоҷикистонмона муаррифӣ кунем, дар арсаи байналмилалӣ барорему, бибинем ки мо ҳам ҷои ҳам хеле тарихӣ дорем. кори мо, фикри мо тамоман дар дига чи ай. шумо хоҳиш мекунам ҳар барнома карданем, ассотсиатсияро номша нагирем. бародарои азиз, ман ҳардата нағзам мешиносам ва он чӣ ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. бародаро, зинда бошед, дар ки ҷое бошед, худованд нигаҳбонтон боша. бозам мегӯям ки ассотсиатсия и тамоман дига чи ай, дига кор ай. аввал бифаҳмед, бидонед, иҷода гапу коршам тамоман дига чи ай. хоҳиш мекунам ман ҳамчун ассотсиатсия, яке аз одамои ассотсиатсия, ман дар роҳи кардам ки ассотсиатсия 95% ини хеле анухене. бо ина видеоро мемонам, тамошо кунед, ина бинед чӣ мегӯям. дар ассотсиатсияи блогеро, ҳамин блогерое ки мақсадум дар ассотсиатсия, яъни мақсадум ҷадвай мекунанд, иштирок мекунанд, гив мекунанд, конкурс мекунанд, қавр бало мекунанд, 90% мошенниканд. 90%. агар ки биган ки мисол буран связа биган ки кадомаш доказат ки биган ман видео мекунам, бибинан, не ки чӣ хеле ки видеои кардагиам бибинан ки мақсад мошенниканд, тим хонумзод ҷуну Торикистон мақсад ҷарима балиш мекунанд. о мақсад амя интернети кан мақсад дар шабакаи иҷтимоӣ парт меён шумо. Акы ассотсиатсия дози хоб ина гӯш кардем. барои ҳамин қа каседе ки гап дорем, бикӯен, доказатш кунем, бурорен, баъд ҳама одам қати суҳбат кунем. хоб бародаро, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. худованд нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо зиндаву сарбаланд бошед. барои ҳамин қа биён якҷояшем, як мушшем, ватанмон обод кунем. Тоҷикистон ба пеш, ба пеш, ба пеш. худо нигаҳбонтон. нафароне ки дар ғарибӣ ҳастанд, дар давлати урус, яъне дар Москва ҳастанд, ширкати Муҳиддин барои гузаштани граница марҳамат ин рақамашон занг бизанед. аввалаш худо охираш худо соқу саломат бурда шуморо граница меёранд. худованд ёру мададгори ҳамаи мо ва шумо.